Салом, ба ҳама шумо дар комментария нависед, ки дар ҳамин Telegram боти Hamster Combat тарзи пайваст кардани кашлока нишонате видеоша. Оли кашлокаш пайдо шидагӣ набуд ва навина як 3-4 рӯз шид пайдо шида ва дар ин видео боша мо кашлокмона подключат мекунем дар Hamster Combat. Барои кашлокмона пайваст кардан airdrop-а интихоб мекунем ва дар инҷа кашлока нишон метавад. Бояд кашлоктон том бошад. Силка барои кашлок дар поёни видео мешавад. Play Market-а медоред, установка мекунед. Ва агар бифоратон дар Telegram ҳам ҳаста, метавонед бо сайти Telegram подключат кунед. Подключи свои кашлоктонро зер мекунем ва дар инҷа моро мепурсад, ки кашлоктонро подключат кунед. Агар подключат кардагӣ набошад, шумо метавонед ба воситаи Telegram кашлок бисозед ва кашлокитонро бисозед ва подключат кунед. Як бори дигар подключи свои кашлоктонро зер мекунем ва дар инҷа Telegram-а нишон доиста, метавонем мо бо воситаи Telegram подключат кунем. Агар приложенияша скачат кардагӣ бошем, бо воситаи приложенияш метавонем дурем. Ва барои Telegram овӣ кардан Open Wallet in Telegram-а интихоб мекунед. Кашлоке ки дар Telegram регистратсия кардагӣ бошад, нишонаш метавад. Ва ман приложенияша ки скачат кардагиам, приложенияша мекушам. Hamster Combat моро разрешение иҷозат пурсидеса, ки шумо бояд адреси кашлоктонро пайваст кардем ва мо иҷозати моро пурсидеса. Барои иҷозат додан подключит кашлока интихоб мекунем ва пин-кодтонро бинависем. Агар пин-кодмонро менависем, камтар загрузка меравад ва ина навист, ки готово кашлоки мо подключат шид. Ва ина дар инҷа силкаи кашлоки моро нишон додагиаст. Кашлоки мо бо ҳамин силка пайваст шидагиаст. ва менюи airdrop-а интихоб мекунем. Дар инҷа аз тарафи дасти рост дар бари ҳамин кашлокитон галч кашид, яъне маъноиро дорад, ки кашлоки мо пайваст шидагиаст. Ба ҳамин видеои мо ба охир мерасад. То видеоҳои дигар.